якас бо нависондай Сабрина аввал духтараки хуб буд, ҳозир ганда шудестай. Охи дӯстони азиз, шумо мара бигӯед, ман чӣ хеле ганда нашам. Кай ки хейтирони азиз ҳар гап менависанд, тоқат дигар надорам, тоқатам ток шудай. Рости гап. Охи менависанд надониста, нафаҳмида, ягон гап менависанд, ё ки фабелика ягон гап мегӯянд, например мегӯям друғай, кори друғай, мошенникӣ, кори намешидагӣ. Ана шумо мара бигӯед, чӣ хеле кори намешидагӣ? Кай ки например мо кор мекунем, мо пул зарабатывать мекунем, например фабелик мода нон медада. Ана бо менависанд, якас дина телефон кадай, нависондай, ана мада карт бите 100,000. Одаме ки намешносем, намедонем, бо ҳастанд одамое ки комментариёдам хеле менависанд. Охи дӯстони азиз, мо как раз ба шумора роҳи кора меомӯзонем, нишон медиҳем, да, мегем. Ана шумо бидроед кор бикунед, ана шумода шанс медиҳем, шанса истифода барем. А шумо менависед, мода карт бидед. Одамо ҳозир омӯхта шудан, рости гап, ба талбондан зиндагишона мебаранд, да? И хеле намешавад, дӯстони азиз. Шумо биёед кор кунед лучше ҳамроҳи мо. Буданд духтаракое ки ҳастанд, духтаракое ки меоянд, пул надоранд, например, зиндагишон хуб нест, зиндагишон безеба, например, қарз доранд, короче, хона надоранд, да, например, условия надоранд. Не ки кай ки кор мекунанд, камтар меҳнат мекунанд, кай ки шумо меҳнат мекунед, худо шумода пул метад, да, например, фабелик шумода пул метад, баъд зиндагитон хушрӯ мекунед, беҳтар мекунед. Ана мони, например, фақат ҳамхеле набудем, да, хирсан зиндагимон хуб набудай. Мони, например, қарз доштем, зиндагимон вазмин будай, ай ҳама ҳастай ҳамхеле. Не ки меҳнат кардем мо, кор кардем мо, пул наталбондем аз ягон кас, мо кор кардем, да? Баъд ба ҳама орзуомон расидестем, иншолло. Шумони, например, ай мо чӣ камӣ дорем? Шумони ай духтаракое ки меҳнат мекунанд, чӣ камӣ дорем? Ҳеҷ камӣ надорем. Шумони, например, дасту по дорем. Даже фабеликда ҳастанд инвалидое ки кор мекунанд, зиндагишона хуб мекунанд. Ҳастанд одамое ки касаланд, например, бояд ягон оператсия бикунанд, худшон меҳнат мекунанд дар фабелик, ба телефон кор мекунанд, да? Баъд зиндагишон хубтар мекунанд. Инам хеле, дӯстони азиз, ман шумода гуфтанием ки шумо меҳнат кунед, шансона истифода баред. Бонувони азиз, кор барои шумоай, марҳамат, бидроед. Ана мо шуморо роҳи корра меомӯзонем, шумода обучение мегзаронем, бесплатна регистратсия мекунем, бесплатна то директорира шуморо мерасонем. Баъд кай ки уже директор шавед, мо шумода ягон чалаи тиллоӣ падарка мекунем, ё ки браслети тиллоӣ. Баъд бо шумо маошотона мегирем, зиндагитона хуб мекунем.